Ассалому алайкум, подписчикон азиз. Барои шумоён имрӯз 12 сар қушхор барра пешниҳод кардем. Лайк монтон, подписа загунтон, агар барраҳо мақбул шавад, агар аз наздик рафта дида харидор намоятон. Адресо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. Рақамҳо соҳибаш дар рӯи экран ҳаст. Дӯстон азиз, WhatsApp дорад, иди фарамӯш занг занатон мешавад. Касоне ки қушхор кофта гаштагӣ буд, имина барои шумоён 12 сар қушхор барра пешниҳод кардем. Синни солошон аз 2 моҳа сар кардагӣ то 3 моҳа барраҳо. Дӯстон азиз, мана касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат дӯстон азиз. Нарху навош 1650 сомонӣ. Боз камтун муомила дорад. Инчунин масъалаи доставкаш территорияи Хуҷанд ройгон ташкил карда мешавад. Агар шумо адури даст бошедон, агар мумкин ҳамин нарх ба харитон доставка мекунад. Бо ваяша намедонам. WhatsApp дорад, ҳамин номерон дӯстон WhatsApp шумо навистон мешавад. Агар фарамӯш занг занатон WhatsApp шумо обязательно навистон харидор бошедон. Агар зинду сарбаланд бошедон дӯстон азиз, ҳамин хел барачаҳо дар кор бошад, каналро обязательно подписация кардан